ҳамада салом, бо шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Шарипов. Мутаассифона ҷаҳони имрӯза имконият намета ба ҳар як шахси алоҳида ки мнении худша дошта боша, фикру ақидаи шахсии худша озод баён куна. Яъне ки қариб тақрибан ҳамаи одамо такя мекунанд ба мнении большинства, мнении окружающие. Ва шумо метавонед тасаввур кунед ки одаме ки пӯшоки простои либоси оддӣ мепӯша, ӯ бизнесмени муваффақ боша ё ин ки ягон миллионер боша. Не, барои чӣ хотири хеле фикр мекунем? Ба хотири оне ки ҳама мега ку одаме ки либосҳои простои дора, ӯ пул надора. Мисол мегирем, ман фақат ба як футболка видео мекунам, дар сари шумо фикр меяд ки мумкин ман дига футболка надорам. Шумо арзиш дарак надорем ки ман дорам дига футболка, ё ин ки ҳамин намуд расветкаи футболка ман як чандта дорам, барои чӣ хотире ки ман ҳамин света дӯст медорам ё ки ҳамин намуда. Иша намедонем, но сразу ҳам хеле фикр дар сар меяд ки як хел либос қай мекунад, значит надора, ё ки либоси оддӣ қатъ мегардад, значит ки камбағалай. Ин намуд стереотипҳоро ҷомеа, окружающие, халқи беруна дар сари мо ворид мекунад ва бисёри одамо гаправ меган дар байни халқ, яъне ки гӯш мекунанд мнении окружающиеро. Толка фикри худшона баён карданда бисёр одамо метарсанд, барои чӣ хотире ки дигарро ба фикри ва яке розӣ намешаванд. Не ки хушбахтона одамое ки оддӣ мегарданд дер ё зуд одамои дар атроф будара хеле ҳам метавонанд ҳайрон кунанд. Ва имрӯз дар бораи як оворагарде гап мезанем ки дар бораи дороӣ ва бойгарӣ ӯ танҳо баъди маргаш дарак меёванд. ва чун ҳар вақта пеш аз видеоро тамошо кардан бародаро ба мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем ки шумо метавонед дар шуғли дӯстдоштатон пул кор кунед. Ин корро чӣ хел метавонед карда? Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва дар хиди ҳамун сайт метавонед бинед ки ба наздикӣ ки бозӣ ё ин ки ҷанг дора ва дар бурди ӯ метавонед ки сум кор кунед. Ва истифода бурдани промокодро фаромӯш накунед ки промокод ба шумо имконият медиҳад ки дар вақти полин регистратсия карданатон дар депозити аввал метавонед бонус ба даст биёред. Ссилка ва промокод дар комментария закрепичидаги. Курт Даггермен дар яке аз оилаҳои камбизоати як шаҳри Шветсия ба дунё омадагӣ. Дар вақти дарс ҳар як маълумоте ки устодои донишманд мегуфтанд, ҳар як кадоми ӯро ба худаш чинда мегирифт. Не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда, рӯзҳои истироҳатиша дар кӯча ба оваргардии беҳуда мегзаронд. 45 дақиқа дарсе ки барои ҳар як талаба як хел пешбинӣ шудагӣ, барои ин шахс як қатра об дар як пустиняи қоқ буд ки ӯ ҳаракат мекард ки ира қадр кунад. Бештар диққати ӯро ҷалб мекард наукаи техникӣ. Дӯст медошт рақаму формулаҳои математикиро. Чӣ хеле ки набуд, ӯ синфи наҳамиро хатм мекунад. Не ки мушкилиҳои дар оила буда рӯз ба рӯз зиёд мешиданд, кам не. Ҷавони 16 сола ба ҳамин хулосае меояд ки ҳама ҳолата бояд ки зери назорати худаш бигира ва тағйирот ворид кунад дар ин ҳолат. Баъди мактаби миёнаро хатм кардан, ягон мактаби олӣ намесупора ва аз хона мебарояд барои ҷустуҷӯи ҳаёти беҳтар, ки дар натиҷа аз як талабаи донишманд ба бомж, шахси бехона мубаддал мекарда, ки дар кӯчаҳо оваргардӣ мекард. Аз сабаби надоштани пул то ки шиками худша сер кунад ё ин ки болои сарша пӯшона, ӯ оғоз мекунад ба ҷамъ кардани бутилкаҳои пластикиву оҳании ки аз ӯ кока-кола ё ин ки пиво менӯшанд, ки дар натиҷа ҳамин хел лақаб мегирад. Курти қуттии оҳанӣ ба намуди зоҳириш аз дигар овораҳое ки дар Шветсия буданд ягон фарқият надошт. Рӯз ба рӯз дар худаш маҳкам мешид ва камтара камтар суҳбат мекард бо дигар одамои дар атроф буда. Ҳар як шахсе ки дар он вақт намуди зоҳирии ира медид, хеле ҳам ҳайрон мешид ва мумкин ки зиқ мешид. Либоси дар танаи ӯ буда як ҷандаи кӯҳна буд ва чизҳое ки ӯ мехӯрд фастфудои арзон ва таҳмондаи дигар одамое ки дар партовгоҳ мепартофтанд. Рӯзҳои даҳшатнокии мардак пай дар ҳам гузаштан мегиранд, ки дар натиҷа 40 сол мегзарад. бале, ман шуморо озӣ мефаҳмам ки бисёри шумо агар то ҳамин моменти видеоро тамошо кардагӣ бошед, фикр мекунед ки хай як бомжи оддӣ, оворагарди оддӣ дар кори чие ғайриоддӣ? Ғайриоддигиш ҳамин ки як коре маълум мешавад баъдан ки ягон шахсе ки бо ӯ шинос буд, интизор набуд аз ин хабара шунавидан. Герои имрӯзаи мо як раҳ дошт, ба ҳамун як раҳ ҳар рӯз мерафт, меомад, ҳар як қуттии партова тафтиш карда ва аз ӯ банкҳоро ҷамъ карда ва баъдан ҳамаи чизҳои ҷамъкардагиша ба нуқтаҳои фурӯши банкаҳои оҳанӣ бурда ба пул иваз мекард. Ба муқоиса аз дигар оварагардо, Курт дӯстдори машруботи спиртӣ набуд, яъне ки пули ёфтагиша ӯ сарф намекард дар сигарету машруботи спиртӣ. Баъди ба даст овардани якумин даромади худаш, ӯ ба китобхонаи ройгон рафта газетаҳо дар бораи экономика ва финансовӣ аналитика мехонанд. Ҳар як рӯзи ӯ ҳамин гуна мегзарад.
қитёра бурда ба пул иваз мекунад, баъдан ба китобхона омада дар ҷустуҷӯи китоби ба худаш ё ин ки маълумоти ба худаш дар корӣ вақтча мегузаронад. маҳз аз ҳамин китобхона ӯ маълумотҳоеро ба худаш мегирад ки баъдан дар кор мешавад, яъне новостиҳо ва маълумотҳои лозима дар бораи биржа ва коғазҳои қиматбаҳо. аз байни як чанд муддат вақт мегзарад, Дагерман хеле ҳам хуб мефаҳмад дар бораи экономикаву корҳои финансӣ ва ҳатто қадами аввалиншам мегузорад дар соҳаи биржа, яъне ки ба ивази як чанд доллар коғазҳои қиматбаҳо мехарад. албатта шиносои оворагард ва одамое ки ӯро мешинохтанд фикр карда наметонистанд ки ин ҳар як пуле ки аз мусор ҷамъ мекунад влажид мекунад дар коғазҳои қиматбаҳову тиллову аксияҳои ширкатҳои муваффақ. барои харидани аксияи $1 ӯ ҳаракат мекард ки ин кори худша тез ва низамед накунад, барои чӣ хотире ки агар ӯро заметид мекарданд дар отделенияи банк, дарҳол ҳаракат мекарданд ки аз уҷа биронанша, барое ки намуди зоҳирӣ хеле ҳам безеб буд. хеле ки медонед оворагард буд, бомуж буд. вақте ки Курд мехост ки маълумоте ки худаш дора ба дигар одамо бирасонад, то ки ба фоидаи ӯ ҳам шава, баъдан маълум мешуд ки ӯ одамо танҳо ба фоидаи худшон кор мекунанд, яктарафа фикр мекунанд, аниқтараш дар ҳолате ки дутарафа фикр кардистай. ва вақте ки барои як пораи нону як свитери дарондашудагӣ конфликт ба ҷанг мубаддал мегашт, Курд ҳаракат мекард ки чӣ қадаре ки метавона алоқаи худша бо ҷаҳони беруна қатъ кунад. Курд та ҳеҷ вақт висакамер, яъне ки одами баландгир ҳисобида намешид, аз чӣ хотире ки ӯ статуси худша мефаҳмид ва аз реаксияи одамое ки ба бари ӯ мегузаштанд ё ки ягон бинишон аҷин мекарданд, ягон гапи зиёдӣ мегуфтанд, хафа намешуд. Курд ягон вақт аз истиқоматкунандаҳои ҳамун шаҳра ки дар ӯ ҷо мусор ҷамъ мекард пул талаб намекард, яъне ки талбандагарӣ намекард, аз худаш кор мекард бо ҷамъоварии банкаҳои оҳанӣ. баъдан ҳолат ба ҳамин дараҷае мерасад ки Курд намехоҳад дар ҳаёти худаш ягон чиза иваз кунад ва давом мета даромад оварданша аз аксияву коғазҳои қиматбаҳое ки дар натиҷаи ҷамъоварии банкаҳои оҳанӣ ӯ ба даст овардагӣ буд. ман ҳис кардастам ки ҳозир бисёри шумода интерес нашид ки барои чӣ хотир ӯ дар пулои коркардагиш хона намехарид ё ин ки дар либоси нормалӣ сарф намекард, то ки дар назари одамо ҳамчун оворагард натова. иш албатта ки ғайриёдӣ метавад, не ки Курда интереси набуд хона харидан, либос харидан ё ин ки бой шудан. ҳама коре ки ӯ мекард, ӯ да просто интерес набуд ҳамин сфера ва рӯз ба рӯз маълумот ҷамъ мекард ки чӣ гунаи ҳамин кор ва пул кор кардан дар аксияву облигатсияву дигар корҳо, яъне ки ӯ да интерес набуд дониши худша мустаҳкам кардан дар ҳамин доира. албатта ки иш ҳам фаҳмидан хеле душвора, не ки ҳамин намуд тарзи ҳаёти ӯ ба ӯ ҳаловат мебахшид. ба ҳеҷ кас маълумот надода дар бораи состоянии худаш, дар синни 60-солагиш Курд дар шоти банкиш $1.5 миллион дошт. бисёр миқдори пулҳои ӯ наличӣ набуданд, аниқтараш ки ҳамаш, бештараш ҳамчун коғазҳои қиматбаҳо нигоҳ дошта мешид ва боқимондааш боша ба 124 ғишти тилло дар банки Швейтсария нигоҳ дошта мешуд. албатта ки иш ба ҳамагон фаҳмояд ки чунин образи ҳаёт, яъне ки оварагардӣ кардан ба либосҳои ҷазир дар дуруни микробу бактерияҳо ва хӯрдан аз дуруни мусорка таҳмондаи дигар одамо, натиҷааш на он қадар хуб мешавад ки дар натиҷа ӯ ба беморхона меафта. врачо ӯ да диагнози сердечный приступ мемонанд, сактаи дил. ва иҷаш хеле ҳам муҳимае ки вақте ки ӯ дар беморхона хоб буд, ягона одаме ки ба уҷа ӯра хабаргирӣ омад, бародари двоюродниш буд ки дар бораи пулҳош умуман дарак надошт. баъди марги Курд, бародаре ки ба аёдати ӯ дар беморхона меомад, ҳайрон мешавад, барои чӣ хотир ки тамоми дороиҳои худша Курд ба ҳамин одам бахшидагӣ. дигар аъзоҳои оилааш ва хешовандош ба Курд ягон интерес надоштанд, ҳатто хабаргириш ҳам намеомаданд. ҳатто ба ин ҷиянишон ки ба назди Курд ба аёдат меомад, ӯра масхара карда механдиданд. Курд ҳеҷ вақт ба ягон кас бахилӣ намекард ва ҳасад намехӯрд, лекин дар худшам ягон чиз намехарид. ба ҳамаи корҳои рафторҳои ғайриоддӣ нигоҳ накарда, мо метавонем бигӯем ки ӯ хеле ҳам одами баақл буд. аниқтараш баақл не,
басавод буд. Оз шумо дар интерес намешавад ки чӣ басавод ба ақл нест. Дар ин бора баъдан гап мезанем бародаро. Пеш аз маргаш ӯ як завишани имзо мекунад, яъне ки мерос мемонад ки худи вуҷуд доштани ҳамин мерос ҳамаи одаморо ба хайрат меоварад ва боз худи миқдори маблағе ки ӯ мерос мондагӣ ҳамара гунг мекунад. Тамоми аъзои оилааш ки ҳатто дар вақти зинда будани ӯ ба аёдати ӯ намерафта ба беморхона, дар бораи ягон хеле интересоват намекарданд ки ӯ чӣ гуна зиндагӣ мекунад, соҳиби мерос мешаванд. аз ҳамада одаме ки бештар претендоват мекард дар мерос тағои 92 солаи ӯ буд. ӯ гуфт ки ҷияни мурдагии ӯ дар ақли солими худаш қарор надошт дар вақти дар беморхона будан ва ҳамин хел фаҳмида мешавад ки ба ақли солим завишани худша имзо кардагӣ нест. яъне ки ба гуфти ақли солим бояд чӣ кор мекард? ақли солим бояд ки шахсеро ки ягон бор ба аёдатат омадагӣ нестай дар беморхона ва ягон бор аз ҳолу аҳволиту пурсидагӣ нестай, бояд дар ти имзо кунад. ин меша ақли солимо. гарчанде ки ғайриёдӣ метова, дар ҳамон вақт ба қонунҳои Шветсия ҳатто тағоии Дагерманам ҳуқуқи гирифтани ин гуна мероса дошт ки як пош ба лави гура расидагӣ буд дар синни 92 солагӣ. ту чӣ кор мекунӣ исума? ман намефаҳмам. дар бораи конфликт рӯзноманигоро дарак меёванд ва газетаҳову новостиҳо чоп мешавад бо чунин сархат: чӣ дар кора миллион доштан ки дар чунин шароит зиндагӣ кунӣ, то ки баъдан пули тара дигарро соҳиб шаванд, ки дар натиҷа нишасти судии ки бояд конфликти байни оилавира решат мекарданд 4 моҳ давом мекунад ки натиҷаш номаълум мемонад. аниқтараш ҳамун шахсе ки якумин одам буд дар ҳамун имзо кардагӣ буд мероси худша, ман фикр мекунам ки ҳамун мегирад. барои чӣ хотире ки ӯ дядяш 92 сола камтар дига суда мекаши ӯ мемирад. ҳамин қадараш аз натиҷаи суд маълумае ки натиҷаша хулосаи суда конкретна паҳн накарданд. ҳамин қадараша гуфтанд ки ҳар ду тараф розӣ шиданд. хабарнигору рӯзноманигорҳои Шветсия муддати хеле ҳам дароз баъди марги Курт давом медоданд чоп кардани новостиҳо дар бораи шахсеро ки ҳаёти аслиша ҳеҷ кас намедонист. албатта ҳеҷ фаҳмон несте ки ин гуна диққат аз тарафи халқ ва ин гуна маҳшурира оё ки Курт дар вақти зинда буданаш мехост ё ин ки не. ба ин гуна саводи ки Курт доштак, ӯ метавонист ки соҳиби ягон кори хеле ҳам баланд, хеле ҳам тозаву озода шавад ва дорандаи оилаи хеле ҳам хушбахт. не ки ҳар як умеде ки дар сари ӯ меомад аллакай дар синни ҷавониш зуд ӯра тарк мекарданд. албатта хеле ҳам мушкиле ба хулоса омадан ки ин гуна одамои донишманд дар ҷаҳони имрӯза лозиманд ё ин ки не. не ки иш аниқае ки ин гуна одамо ҳастанд ва ӯ ҳақ доранд барои интихоби шахсии худшон ки чӣ гуна ӯ бояд ҳаёти худшона пеш баранд. дар ҳамин ҷа бародаро видео ба поён мерасад. фикри ҳақиқатно дар комментария бинависед ки агар ки шумо дар ҷои ҳамин одам мебуден чӣ гуна пулҳои худтона сарф мекарден ва ё ин ки чӣ совет медодем ба ин одам агар ки имконият мебуд ки ӯ пули худша сарф кунад. ва ман дар бонбайни видео гуфтам ки савод аз ақл фарқ дорад. барои чӣ хотирира гуфтам? бале ман метавонам ки шахса ба савод фикр кунам, но ба ақл фикр карда наметавонам. аз чӣ хотир? ман як гапи худамда ҷавоб мегӯм. аз хотири оне ки дар ҳолате ки ту 124 слиткаи тилло дар банк дорӣ, дар умум $1.5 миллион дорӣ, ту чаро бояд таҳмондаи дигар одаморо бихӯрӣ бигардӣ? ту чаро бояд хунук бихӯрӣ? ту чаро бояд дар либоси ҷазира кандаву дарондагӣ бигардӣ? бадани худта ифлос нигоҳ дошта дар мусорка бояд ховра. ва ози бисёриҳои шумо мумкин бигӯен ки не бародар, кори ӯ хубай, ӯ ҳамин хел хоксор буд, бойгарӣ, пулу молу, мошини хона ё ҳамаш мегзара мерава, ин ози мурд, беунам ҳеҷ чира қатиш набурд. не, ман дар бораи иш гап назадаистам ки ӯ бояд ки барои худаш дар бора қаср месохт. ман дар бораи иш гап задаистам ки пул, бойгарӣ и худаш ҳадаф шида наметавонад. а роҳ ба сӯи ҳадаф, яъне ки ту ҳадаф мемонӣ ки фарзанди ту гирифта намонад, болои сари ту пӯшидагӣ боша, танаи ту бараҳна набоша, аз мусорка ту нахӯрӣ, вақти бемор шудан ту худта рафта муолиҷа карда бутонӣ. ин ҳадафае ва барои ба ин ҳадаф расидан пул лозимае ва ту барои пула ба даст овардан роҳ мековӣ, кор мекунӣ. сепочкара диден? яъне ки дар тарзи пешбарии ҳаёти ин чиш хатоае? ҳадафи пул буд. пул барои кадом ҳадафи не? яъне ки пул роҳи ба ҳадаф расидан набуд. дар синни 60 солагӣ ту $1.5 миллион дошта бошиву дар мусорка ховрай, ҳоло ҳам таҳмондаи дигар одаморо аз партовгоҳ бихӯрӣ. ман хеле одама албатта ки беақл ҳисоб мекунам. ман яъне ки чӣ кор мекардам? ё ин ки ба гуфти ман ки одам чӣ кор мекард? майли, ту бойгарии дунёро дӯст намедорӣ,
майли ту медонӣ ки ту мемирӣ мерай $1.5 миллион қатъи худат ба қабристон намебарӣ, ба ӯ дунё намебарӣ. Но ту корҳои хубта ба ӯ дунё обязательно ки мебарӣ. Ман чӣ мегуфтам? И бояд ки сару либоси худша хуб нигоҳ мекард. Ақаллан ягон хоначаи май даҳак да ягон кунҷак месохт, то ки дар дуруни ӯ хатя би газовая плита ё ки электроплита, микроволновка, холодильник ягон чиз боша ки то ки ӯ худаш хатя би тайёр карда бихӯра, мисли дигар миллионерҳо ресторанда нашина, ақаллан хӯроки тоза бихӯра, сару либосиш тоза боша ва кори худша давом бута, ки дар натиҷа ин метавонист ки аз мусри, аз хунукӣ дар берун гашта бемор нашава, дар синни 60 солагиш нам бира ва кори худша давом бута ва боқимондаи пулша шумо мегӯед ки ҳозир агар як хонача мекард чӣ кор мекард? Боқимондаи пулша ба ниёзмандову ятимову хонаҳои ятим сарф мекард, ки ин кораш дар ӯ дунё ба фоидааш мешуд. Ва ин қадар азоби кашидагии ӯ ки 40 сол дар берун овора гашт бефоида намешуд. Айни замон бефоида шуд. Дар байни як бародари двоюродниву як тағоиш тақсимаш кардан, гирифтан рафтан. ҳеҷ кас намедонад ки ӯ ин пула чӣ гуна расход мекунанд. Фикри ҳақиқатно бародор дар комментария бинависен ки оё шумо ба фикри ман розӣ ҳастед ё ин ки не. Видеои пешинаро тамошо карданашро фаромӯш накунед. ҳозир дар болои экрани шумо видео аз канали Now ва ссилкаи канали Now баромадагиа. Бидурен дар ӯ каналам подписатсия кунед. Дар ӯ канал видеои мешава ки ҳолатҳои даҳшатнок ва дар асоси воқеиянд. Ҳамада хайр бародор, то видеоҳои оянда.